идомаи хониши романи одамони ҷовид. боби чорум. хушнудии имом. қишлоқи бечора аз сари нав ба гирьяву нола даромад. босмачиён дар он ҷо қатли ом гузарониданд. ҳамаи аҳли қишлоқ кофир эълон карда шуд. аз хонаҳои бисёре овози гирьяи занон шунида мешуд, ки дар қатли ом ё аз писару бародар ё аз шавҳару падар ҷудо шуда буданд. падару модар хешу таборҳои мурдагон наметавонистанд, ки ҷасадҳои беҷонро аз кӯчаҳо бардошта бурда дафн кунанд. босмачиён хона ба хона гашта чизу чораи дар рӯзҳои охир аз нав ҷамъкардаи аҳолиро толону тороҷ мекарданд. онҳо мегуфтанд: ҳар чизе ки доред дар роҳи дини ислом сарф кунед. чизи имрӯз ба аскарони ислом ҷаноби исломбек қурбошӣ додагиатон фардо рӯзи қиёмат дастгиратон мешавад. муллоён ҳамин тавр фатво медоданд. аз ҳавлиҳои қишлоқ овози доду бедоди занон ва мардони тозиёна кӯбшуда шунида мешуд. гоҳо аз ҳар тараф садои тир ба гӯш мерасид. офтоби аввали баҳор дар ақиби кӯҳ менишаст. ба парчаҳои абри сафед, ки дар қуллаҳои он буданд, гӯё акси хуни равоншудаи бечорагони қишлоқ афтода буд. дар шохҳои акнун кабудшудаи бед ва садда гунҷишкон нишаста андӯҳгинона чуруқос мезаданд. гӯё ба мусибати мотамзадагон ҳамроҳ мешуданд. юзбошии ислом мавлонқул, ки имрӯз бо илтимоси хоҷа нуъмон ва фармони исломбек ба қишлоқ ҳуҷум карда омада буд, бо даҳбошиҳояш дар меҳмонхонаи хоҷа нуъмон менишаст. ба меҳмонхона аз ҷои набудааш гилемҳои пат, курпаҳо ва якандозҳои шоҳию атласи барқад ёфта андохта буданд. дар таги таҳмон мавлонқул менишаст. чашмҳои шокоса бар ин калони ӯ аз бедорхобии чандрӯза тоси хун бар ин суб сурх шуда буд. вай бо ангуштонаш риши то ба сари синааш фаромадаро ҳилол мекард. дар сараш салаи чашми булбули кабути афғонӣ, дар танаш ҷомаи беқасаби симҷиҳаки фарғона дошту аз болояш тасмаи паҳнеро баста буд. дар паҳлӯи рости вай хоҷи нуъмон шахси қоқ, дароз, бузриш, дар паҳлӯи чапаш яке аз бойҳои қишлоқ, ки пас аз омадани аскарони сурх раъмаҳои худро ронда ба чарогоҳи дур аз қишлоқ гурехта рафта буд, чорқат зада менишаст. вай хук бар ин фарбеҳ буд. лабонаш ғавс, рӯйҳояш чутур буданд. ӯ дар таги манаҳ харбуза бар ин ғорӣ дошт. камбағалони қишлоқ ӯро дар ҳозирааш комилҷонхӯҷаин гӯянд ҳам, дар ғоибаш комилғорӣ гуфта, гоҳо сифати дуюмашро ба номаш ҳамроҳ карда комилчутур ҳам меномиданд. ӯ чунон зихна буд, ки ба қавли деҳқонони қишлоқ шабушро кушта хунашро мелесид. дар тарафи чапи ӯ имоми қишлоқ ходихонтура сафсата мефурӯхт. ӯ бузриш, чумчарӯй, чашмчуқур, ранг зардоб монанди чӯби хушке буд, ки бештар аз одам ба хусаи ҷуворипоя мемонд. либосҳои дароз ва васеи ӯ ба чӯб пӯшондагӣ бар ин начаспида меистоданд. аз қабати ришҳои тор тори мошу биринҷӣ дар болои ҷиҳаки паҳни куртаи карбосӣ рагҳои гулии вай вассаи каҷукиле бар ин намуда меистод. хулоси калом аз зери таҳмон кашида то пойгаи меҳмонхона одамон ба дараҷа ва мартабаи худ нигоҳ карда ҳар кас ба ҳар тарзе менишаст. мавлон, ки аз дасти маҳрамаш набихон пиёлаи пур аз майи шаръиро гирифта ба сараш мебардошт, онро дароз карда истода ба сухан даромад. худоро шукр, ки боз ба меҳмонхонаи ҷанобашон меҳмон шудем. ба нуъмонхоҷӣ нигоҳ мекард. ҷою манзили азизатон боз ба дастонтон даромад.
нумон ҳоҷӣ аз ҷойи худ бархоста ба мавлон таъзими ночаспоне кард. дар ин вақт ба чашмони вай нигоҳ кардагӣ одам пуру аз об шудани онро медид. лабони вай пир пир мепариданд. ӯ илоҷе карда худашро аз гирья нигоҳ медошт. ин дар сояи давлати ҷаноб Ислом Қурбошӣ ва шердилии ҷаноби шумо муяссар шуд. аз ҳад зиёд ҳамаи мо, такрор кард вай дар меҳмонхона будагонро нишон дода, аз шумо миннатдор ҳастем, хайрхоҳи шумо ҳастем, то аз дастамон омадан ба шумо ёрӣ медиҳем. худоё худовандо, гуфт вай, ҷоҳу ҷалол, давлату камоли нумонҳоҷӣ ба худашон насибу рӯзӣ кунад. парвардигори олам шумо ҳимоягари дини ислом ҷаноби Исломбек Қурбошӣ, Турди Қурбошӣ ва дигаронро дар паноҳаш нигоҳ дорад. касе ки ба шумоён қасд кунад паст шавад, пои ба пеш гузоштааш ба ақиб афтад, бачабойҳоро замин фурӯ барад. вай дастҳои хушкшудаашро ба рӯяш кашида омин кард. мавлон хоҳам нохоҳам дастҳояшро ба рӯяш кашида бо гӯшаи чашм ба Комилчутур нигоҳ карда чашмак зад. домуло, акнун ғам нахӯред, гуфт ӯ. болшевиконро замин фурӯ набарад ҳам худамон фурӯ мебарем. ҳа дуруст, домуло. ҳам даҳони бедандонашро кушода гирьяолуд хандида фиристод. илоҳо ҳамин тавр шавад, теғи шариат буро гардад. мавлон боз ба гап даромад. дар қишлоқҳои нов, қуштагирмон ва ҷойҳои дигар болшевикон ва пойлучҳои ба вайҳои ёрӣ медодагиро аз дами теғ гузаронидем. ҷаноби Машраб Фарғонаро ба қаламрави худашон дароварда бо 3000 йигитҳояшон ба Исфара наздик омаданд, ки аз он ҷо сонитар ба Хуҷанд фаромада мераванд. ҳамаи қурбошиҳои Туркистон як шуда ҳамин сол Тошканд ва Самарқандро низ мегирем. домуллоҳ оҳ кашида гуфт, илоҳо ҳамин хел шавад. аммо Комилчутур ва бойҳои дигар ҳам аз дил як фикрро гузарониданд. кошки ҳамаи ин ноаҳлон як шуда ҳаракат мекарданд. шумо домуллоҳ, гуфт мавлон ба гапаш давом карда, дуворо монда истода ба падарлаънатҳои гапнофаҳми қишлоқ мана инро фаҳмонед, гӯед ки ба мо ҳамроҳ шаванд. албатта, гуфт домуллоҳ, ҳар коре ки аз дасти мо меояд дареғ намедорем. дар роҳи дини ислом ва шариат 100 ҷон дошта боше ҳам фидо мекунем. аз бозе ки шумоён аз ин ҷо рафтед, яъне масалан гӯё ки дини ислом ҳам ҳамроҳ бо шумоён рафт. дар масҷид фақат 5-6 нафар худамон мондем. дар меҳмонхона нишастагон сарҷум монда тасдиқ карданд. 5 вақт намозашонро тарк намекардагиҳо тоқияшон ба масҷид афтад бо нуги хода мегирифтагӣ шуданд. онҳо моро бо чашмони худ мехӯрданд. ба болои ин бачабойҳо моро ҷеғ зада бурда гап мепурсиданд. талаб мекарданд ки мо хабаркашҳои шумоёнро ёфта диҳем. домулло боз ба гирья даромад. гирьяро монед, гуфт хоҷи Нуъмон. акнун шумо хабаркашҳои онҳоро ёфта диҳед. мана ин гапи маъқул, гуфт мавлон. кани шумо гӯед чи киҳо ба болшевикон ёрӣ доданд. домулло бо нуги остин чашмонашро пок карда, инҳо аз кӣ пӯшиданд? ба ҳамаи мо маълум, яке аз онҳо ҳамсояи худатон, гуфта ба нумонҳоҷӣ нигоҳ кард. рустам аст. бачабойҳо замини вайро шудгор карда доданд. сони дуюмаш ортуқ. истед ки домулло, шумо кадом рустамро мегӯед? ҳамин рустами холдарбеҳро мегӯед? нуъмон чоншумуркунии домуллоро миёнбур кард. ҳа тақсир, худи ҳамонро мегӯям. ҳозир дар куҷо бошад? албатта дар хонааш тақсир. баъд аз ин ортуқ. ҳа рустами холдарбеҳ гӯед, а? истед ки тақсир вай зану бача ҳам дорад ми? боракалло, наход ки зану бача доштани ҳамсояатон аз хотири шариф барояд. зан ва бача дорад.
гулрӯ гуфтагӣ як духтари ба қадрасида ҳам дорад. кадом вақт аз кӯча гузашта истода чашм дия афтода монд. анча духтари калон шуда мондааст. шумо заршинос домуло, гуфт яке аз поёнтари давра. ҳама хандиданд. домуло соҳибҷамолони қишлоқро таги чашм карда мегарданд, гуфт комилчутур. хандаҳо боз ҳам баландтар шуданд. се чиз ба чашм қувват медиҳад, гуфтаанд азизон. аввалаш марғузори сабзу хурам, дуюмаш ҳусни хат ва сеюмаш ҳусни соҳибҷамолон. мо ки пир шудем, чашмҳои худро аз ҳусни соҳибҷамолон об диҳем, мегӯем дия тақсир. даҳони домуло ҳам чун гӯри фурурафта кушода шуд. ба ханда одамони дар поён ва дар ақиби даричаи боло истода ҳам ҳамроҳ шуданд. кӣ медонад, онҳо ба афту башараи хандаовари домуло хандиданд ё ба гапҳои ӯ. лекин дили мо каҷ нест. мо бо дили рост нигоҳ мекунем, илова кард домуло. ростӣ дилатон дост бар ин будагист домуло, гуфт мавлон. ханда бозгашта баргашта баланд мешуд. домуло аз хушнудии чандтарафа чандоне хандид ки ҳиққи чоқ гирифта ба болои печутобхӯрӣ гирифтор шуда монд. ҳой акрам, гуфта ҷиғ задани мавлон хандаро якбора хомӯш кард. дар пойгаи хона як шахси қаддароз ҷомаи хеле кӯтоҳи нимдошти алоча пӯшидагӣ ҳозир шуда ба юзбошӣ тазим кард. хизмат юзбошӣ. вай бо китфояш қаторвазна овехта, пешонаашро бо рӯймоли шоҳии тобғула карда шуда таранг баста, дар чакаи чапаш фаши хурде гузошта буд. мӯзаи нави пошнабаланд қадди вайро сояи офтоби бегӯҳрӯзӣ бар ин дароз карда буд. тохта рафта рустамро аз ҳавлияш гирифта биёр. ту ҳавлияшро медонӣ? медонам бек, хуб шудааст. акрам ба берун баромад. дар берун аз гӯшти се сар гӯсфанде ки дар пеши пои мавлон худи комилчутур сар зада буд, дар дегчаҳо тез тез ғилмонҳо тайёр мекарданд. ғайр аз ин дар як деги калони маърака ҷаркӯв ва дар дигар дег зирбаки палав билиқ билиқ ҷӯшида меистоданд. бӯи зирбак ба ҳама ҷо паҳн шуда, оби даҳони йигитҳои чанд рӯз ин тараф хӯроки гарм нахӯрдаи исломбекро меравонд. бойҳои дараҷаи дуюм ва дастёракҳои онҳо патаку пойтоба шуда ба хизмат миён баста буданд. роҳ гард пирсаги беимон, гуфтани акрам башараи ҳамаи аҳли меҳмонхонаро якбора ҷиддӣ ва турш кард. акрам аз гиребони ҷомаи рустамамак қапида ба хона даровард. аз ақиби ӯ ҳамаи дар берунбудагиҳо ҳам ба дару дарича танба шуданд. лампаи даҳуми даврадори меҳмонхонаи деворҳояш бо гаҷи сафеди ловидашуда ва шифтҳои нақшини онро равшан мекард. дар ин равшанӣ дида мешуд ки аз пешонаи рустамамак хун мешорид. хун рӯи чапи ӯро лолагун карда ба яктаги даридаи карбусӣ ва ба гиребони ҷомаи алочааш мечакид. акрам вайро аз пойгаҳ истода тела дод ки рӯйнокӣ ба болои палос афтоду нола кард ва оҳиста дузону шуда ба мавлон ва ба дигарон тазим намуд. аз сарат гардам бек, чӣ гуноҳ кардам? аввал пурсиш, баъд кӯшиш, гуфтанд. бо дидагони ашколуди пур аз илтиҷоӣ ба домуло нигарист. саросима нашав. пурсидан бошад ҳозир мепурсем, куштан бошад гурехта намеравад. кани гӯй кофирон замини туро чаро шудгор карда доданд? вай ҳоку бо ту холабача намешавад. ман надонам тақсир, аз вайҳо ёрӣ наталабида будам. худашон рафтанд, худашон. бас кун, бас, кофир, бонг зад мавлон. болишти париқӯии дар паҳлӯяш будагиро ба рӯи зонуяш монда, мушти чиркини худро ба болои вай гузошт. ғалаи замини кофирон шудгор кардагӣ ҳалол ми? кани домуло шумо гӯед? ӯ ба домуло нигоҳ кард. валлобило ки ҳаром аст. як донаи он ба дег афтад, оши ҳамон дег ҳаром мешавад.
яъне масалан дар китобҳои шариф гуфтаанд ки мана фаҳмидӣ, аз ту лозим буд ки қабул накунӣ, намонӣ ки дасти кофирон ба дасти омочат афтад. ту кофир шудӣ, негӯӣ, аз домуло пурс. каромот кардед бек, гуфт домуло, каромот кардед. турдӣ овози мавлон меҳмонхонаро ҷарангоз занонид. одамоне ки бехост нишаст буданд яққат париданд. домуло ҳатто номаълум карда аз гиребони куртааш ба сари сина андак туф карда лабҳояшро пичироз занонида кимчиҳо мехонд. лабай бек, ба хизмат тайёр ҳастам, фармоед. маълум мешуд ки вай аз бисёр такроркунии ин гап хеле ҳунарманд шудааст. ӯ бо оҳанги маълуми ҷаллодони дарбориҳои амирӣ гапҳоро гуфта тамом карда шамшерро аз ғилофаш кашид. бар ин пирсаги беимонро ба салотҳои имрӯз ба даст афтодагӣ қатъӣ кун. фардо аввал як каҳдуд хӯрад, баъд. ҷаллоди бадбуриши шикамкалон даст ба чашмонаш бурда таъзиме намуда аз гиребони рустам амак кашида рост кард ва кундазонуи сахте ба пушти ӯ зад ки пирамарди бечора такон хӯрда рафт. баъд аз ишораи мӯйлабии мавлон турдӣ ӯро аз меҳмонхона берун баровард. рустам амак бо ранги парида рӯи хуншор берун омаду чӣ бедоде гӯён ҳунгаз зада гирист. аз инҳо албатта бисёр бошад дар кор. домуло шумо ҳамаи онҳоро ба турдӣ ном ба ном гуфта диҳед. фардо оварда адаб ёд дода мефиристад, гуфт мавлон. дар ҳамин вақт дар берун овози кашмакашу хархаша ва ҳақораткунӣ баланд шуд. комилчутур ки ба даричаи бологӣ наздик нишаста буд, нимхез шуда ба берун нигоҳ кард. чӣ гап? акрам як ҷавони тахмин 25-26 соларо ба пойгаи хона дароварда ба мавлон боз таъзим кард. ин кист? аз куҷо? барои чӣ овардед? ҷаноби бек, гуфт акрам, ин хабаркаши болшевикҳо бошад дар кор ки аз қишлоқ баромада ба тарафи шаҳр мерафтааст. қаровулҳо худи аз даромадгоҳ дошта омаданд. ҳа, бек риши худро қабза карда хеле ба хаёл рафт. аммо вай чашмони пурхурашро аз ҷавони ба даст афтода намеканд. ҳама хомӯш буданд ки касе чуруқӣ намекард. ҳеҷ кас аз ҷояш намеҷунбид. одам хаёл мекард ки ҳамаи инҳо шах шуда мондаанд. фақат домуло ҳанӯз аз ҳиқичоқ ҳиқоз зада аз ин музтар шуда худро ба ишора маълумат менамуд. охир бек риши худро сар дода дастаи тозианаро гирифт. ту аз куҷо? номат чӣ? аз ҷавон пурсид ӯ. ҷавони рангпарида аввал туфашро фурӯ дода баъд ба гап даромад. овози вай меларзид, дандонҳояш бо ҳамдигар мезаданд ки ин ҳолати ӯ шубҳаи бекро боз ҳам зиёдтар мекард. ман аз ҳамин қишлоқ, ҷаноби бек, номам Камол, писари Машариф ҳастам, гуфт вай. дар ин бевақтии шаб ба куҷо мерафтӣ? эҳтимол аз таъсири май бошад ки мавлон вақтро намедонист. ба ҳеҷ ҷо бек, аз кор гашта меомадам. ба замин бегоҳӣ об кушода будем. ҳамонро хабар гирифтанӣ мерафтам ки қаровул дошта ба ин тараф ба пеши шумо фиристод. заминат дар куҷо? дар ҳамин дунгии баромади қишлоқ. комилҷон, ту ин одамро медонӣ? ин саволи ногаҳонии бек комилчутурӣ аз дамшинӣ дамаш ба дарун афтидару як қад паронд. не тақсир, намедонам, гуфт вай бо овози дупуста. надидаам. аз ин ҷавоби комилчутур нумонҳоҷӣ ниҳоят хурсанд шуда бо ишораи чашм изҳори таҳсин кард. намешиносед? маълум мешавад ки аз ин қишлоқ нестӣ. комилҷон хуҷаин нахоҳд ки маро нашиносанд. падарам дар таги дари ин кас 11 сол чоряккорӣ карда буд. ман Машариф ном чоряккор надоштам, гуфт комилчутур ба бек нигоҳ кард. нахоҳд ки худи шумо ҳам нашиносед. ҷавон якбора ба ҳоҷи Нӯмон муроҷиат кард.
вай акнун намеларзид. Маълум буд ки оташи ғазабаш афрохта вайро далер мекард. ман ҳеҷ намешиносам, сарҷонбонӣ кард Нӯъмон ва масхараомезона писханд зад. маълум мешавад ки ҳамаатон дар ҳамин қишлоқ будани маро намедонед. дар рухсори ҷавон хун ҷӯшид. вай ҷуръат пайдо карда гуфт: аз дастатон биёяд ба доратон овезед. мавлон аз ҷояш давида хест ва ба пойгаҳ фаромада дусе тозиёна ба сару рӯи ҷавон фуроварда оташи ғазабашро андаке паст карда нишаст ва фармон дод: баред як чамбарпеч кунед, баъд кӣ буданаш маълум шуда мемонад. ҷавонро кашолакунон бурданд. вай йигитҳои босмачиро бо овози баланд ҳақорат мекард. бек ду пиёлаи майро пайи ҳамдигар бардошт. дуртар баред падарнаҳладро, гуфта фарёд зад. ҳа, ман чӣ гуфта истода будам? аз инҳо албатта мул бошад дар кор, домуло. ба турдӣ маълум кунед. хуб шудааст бек, ба чашм, чӣ хизмате ки фармоед ба ҷону дил. бек ҳанӯз пиёлаи сеюмро баргашта надода буд ки аз ҳавлии дарун овози додгӯии ҷавон шунида шуд. овози нолаи Рустамамак ҳам аз коҳдон ба гӯш мерасид. топоси шаб майнӯшӣ, гӯштхӯрӣ ва суҳбати мастонаи босмачиён давом кард. дар соатҳои 2, вақте ки бонги мурғҳо шунида мешуд, меҳмонон аз сари дастурхон бархостанд. мавлон ки барвақттар рафтани онҳоро бесаброна орзу мекард, барои гусел кардани онҳо аз ҷояш бархостанӣ шуда, ба болои дастурхон афтида, коса ва табақҳои дар он ҷо будагиро шикаст. домуло аз бағали вай бардошт. комилчутур ба домуло пайравӣ кард. ҷаноби бек, шумо ҳеҷ ташвиш накашед, ба берун набароед ки шамол мезанад. хуб хайр, нағз монед. домуло аз хона берун бароям набароям, боз гашт карда ба бек муроҷиат кард. қариб аз хотирам баромадааст. пагоҳӣ барои шумо як тӯҳфа мебиёрам ки ниҳоят хурсанд мешавед, бек. чӣ хел тӯҳфа, домуло? эй, коратон чиз, хурсанд шавед шудааст дия. хуб хайр, гуфт бек, пагоҳӣ барвақттар биёедтон, гап ҳаст. домуло, шумо ҳам ҷим нагардед. хуб шудааст бек, ҳар чӣ ки аз дастамон меояд, нағз монед бек, ба ҷону дил. домуло аз остона баромадан ҳамон як калавида рафт ва ба лаби ҷӯй нишаста ба қайкунӣ даромад. меҳмонҳо рафта буданд. одамоне ки дар берун ва дар болои бом то ҳоло милтиқ гирифта гирд мегаштанд, ба замин нишаста, пинак рафта ва хӯрак мекашиданд. акрам, бек аз хона ҷеғ зад. вай калавида ба берун мебаромад. лабай бек, чӣ хизмат буд? акрам аз пинакравӣ ҳушёр шуда ба тарафи мавлон давид. вай дар ғуломгардиши дарвозахонае ки байни ҳавлии даруну берун буд, синҷи деворро дошта, рӯяшро ба он монда калавида меистод. дусе қадам дуртар дар сари роҳ ду чинчароғ дуд карда месӯхт ва равшаниаш аз худаш 5-6 қадам ба зур дуртар мерасид. ин ҷо биё, Рустам дар куҷо? дар коҳдон, бек, дар пеши салотҳои ба даст афтидагӣ қаҳва кардам. аз болояш дарро қулф карда қаровул монд. хуб шудааст бек, қулф карда мондагӣ. ист, гапам тамом нашудааст. бек калавида рафт. акрам вайро аз ғалтидан боз дошт. ба ҳавлӣ дарорам бек. сарди, худам медароям. ту Рустамро аз куҷо дошта омадӣ? худи аз даруни хонааш, бек. дар хонааш ғайр аз худаш боз кӣ буд? занаш. ғайр аз вай дигар кас набуд? не бек, дигар кас набуд. ин тарафтар биё. бек ба гӯши вай пичи рост зад. дар хонааш як духтараш ҳам ҳаст, ҳамонро ҳам биёр. хуб бек, барвақттар намегӯед, ҳозир рафта мебиёрам. хуб рав, аз поёни боғ гузаронда туғри ба хонаи дарун биёр. нӯъмон аз ин кор бохабар нашавад. хотирҷамъ бошед бек, он тарафашро худам соз мекунам.
даҳонашро руст кун, доду бедод накунад. чанд дақиқа нагузашта доду фарёди саодатбибӣ аз хонаи Рустамамад баланд шуд. Акрам аз дари кӯча гулрӯро бардошта баромад, ки даҳони вай бо рӯймол бастагӣ буду дар дасти Акрам бемадорона дасту по мезад. боби панҷум. дар сои шухоб. оби сои калон бо ғулғула ва талотум равона буд. вай аз байни шолипояҳо, сафедорзорҳо гузашта ба беруни қишлоқ мебаромад. аз ҷои гулоби он шино карда се кас бо рафти об мерафтанд. яке аз онҳо ҳамон ҷавони шинелпӯш буд, ки дар вақти аз бошишгоҳ баромада рафта истодани аскарони сурх ба Гулрӯ хабар дода буд: ҳой духтарак, гусолатро гирифта ба хонаатон даро, босмачиҳо омада истодаанд. оби сои чуқури камбар дар беруни қишлоқ ба сои калоне мебаромад, ки сангҳои рангоранги вай аз таҳти об бар ало намаён мешуданд. шиноварон дар ин ҷо аввал аз об фақат сарашонро бароварда истода ба ҳар тараф бодиққат нигоҳ карданд. баъд аз он ки дар ҳарду лаби сой ҳеҷ касро надиданд, ҷавон аз ҷояш бархост. рӯи ӯ аз хунук капкабуд шуда буд, дарақос зада меларзид. аз дунболи ӯ ду каси дигар ҳам аз ҷояшон бархостанд. об фақат то зонуҳояшон меомад. ҳар се хам шуда хомӯшона то лаби сой омаданд. онҳо бори дигар ҳар тарафро бодиққат аз назар гузаронида, худашонро зуд ба чакалаке заданд, ки дар он аз решаи дарахтони буридашудаи сафедор ниҳулҳои ҷавон ҷафз сабзида баромада акнун кучула баста буданд. 3 моҳ пеш дар болои ҳамин чакалак бо йигитҳои турди қурбошӣ ҷанги сахте шуда буд. партизанҳо ин ҷойро камин карда душманро зуд ба ақибнишинӣ маҷбур карда буданд. дар замин гилзаҳои холӣ бисёр буд. ҷавони шинелпӯш хам шуда 2-3 гилзаро аз замин бардошту онро дар рӯи каф бозӣ дошта ба дарунтари чақалак даромадан гирифт. 3 нафарон мерафтанд, меларзиданд, сару тани онҳо тар буд. аз домани либосҳояшон ҳанӯз ҳам об мечакид. ҳар се сарлӯч буданд. аз остини ҷавони шинелпӯш хун зиҳида мебаромад. вай тасмаи тапончаро, ки ба дасташ дошта меомад, ба гарданаш овехт. ғилофи онро кушода, тапончаи наганро берун оварда, чашми худро нимпӯш карда ба мили он нигарист. қуланги он дуруст кор мекард. ҷавон тапончаро ба ғилоф андохту ва боз ба роҳ даромад. онҳо роҳ гашта чакалакро миёнбур карда ба ҷое баромаданд, ки аз он ҷо дашти васеъе сар мешуд ва даромадгоҳи қишлоқ намуда меистод. ҷавон ба ҳамроҳонаш, ки аз дунболи вай гап назада меомаданд, назар кард. хуш, ба куҷо меравем? ҳардуи онҳо аввал ба ҳамдигар ва боз ба худи саволдиҳанда нигоҳ карданд. гӯё ба савол аз худи вай мунтазири ҷавоб шуданд. агар шумо қабул кунед, то шаб дар ҳамин ҷо меистем ва шаб ки шуд ба қишлоқ меравем. ба қишлоқ? ҳа, ба қишлоқ. ҷавон ба саволи пурҳаяҷони онҳо оромона ҷавоб дод. ба доми марг? гуфт яке. намефаҳмам. ҳа, ба доми марг. ҳамаи онҳое ки ҳозиракак ҳалок шуданд медонистанд, ки ҳалокат пеши роҳи онҳоро гирифта буд. медонистанд, ки ба ҳамон қадар душман 18 кас баробар омада наметавонад. ман инро медонам, гуфт дигаре. мо ҳам нагурехтаем, мо ҳам ҷангидем. аммо мо ҳозир дар даст ғайр аз як тапонча, 2 милтиқи бетиру 3 шамшер дигар яроғ надорем. бо ин анҷому аслиҳа ба муқобили чандсад нафар душман чӣ кор карда метавонем? ба зинда монданамон шукр карда ба қишлоқи қалъача фаромаданамон дар кор аст. агар яроқамон бошад чӣ? фарз кунем, ки яктоги тапончаи тирдор 3 то граната дошта бошем. меравем, гуфтанд ҳарду якбора бо як овоз. шудааст, ман ин чизҳоро меёбам. аз куҷо?
меёбам. Гуфтам шуддия ҷавон аз кисаи сарисинагӣ куртаи сандуфи сиёҳи худ ҳамёни чарминро бароварда ва онро кушод. аз даруни ҳамёни чармин билети партиявиашро бароварда дар зери партави офтоб гузошт, ки дар он Пулот Қодиров навишта шуда буд. Пулот баъд аз ин аз ҷайб боз як порча коғазро берун оварда дар рӯи кафаш кушоду ба хондани он шурӯъ кард. рафиқ Пулот, вақте ки босмачиҳо аз қишлоқи мо гурехтанд, дар кӯчаҳо мурдаҳояшон хоб мекард. имоми қишлоқ Ҳодихон Тура 3 тапончаи тирдор, 4 адад бомба ва чӣ қадар тирҳои милтиқро аз миёни мурдаҳо кушода гирифта ба ҳавлияш бурда рӯст кардагӣ будааст, ки писарчаи ман чашми худаш катӣ дида ба ман хабар дода буд. баъд аз он ҳамсояам кӯҳнадӯст Сафарбой хабар дод, ки имом ин чизҳоро ба лата печонида дар худи меҳроби хонакоҳи масҷид гур карда ба булояш бурё ва ҷойнамоз андохта мондааст. ин хабарро ман худи ҳамин рӯз гирифтам. ҳамин чизҳоро ёфта гиретон гуфта хабар додам. фуқарои қишлоқ Сангинбой валади Деҳқонбой, хоҳиш мекунам, ки хабар додани маро аҳли қишлоқ надонад. шунидӣ, ин маълумотро ба ман он шахс вақте ки ҳамин пагоҳӣ бо душман наздик рӯбарӯ мешудем оварда дод. вақт нашуд, ки рафта ёфта гирам. ба умеди ҳамон яроқҳо шуда меравем. домуло ҳамин бегоҳӣ онҳоро ба босмачиҳо оварда надод мегӯед? пурсид яке аз он ду кас. ба фикри ман гуфт дигаре, албатта ин яроқро ба дасти вайҳо афтид. лекин дилам гувоҳӣ дода истодааст, ки гуфт Пулот, ин чизҳо ҳоли ҳозир дар таги хок истодаанд. домулои аз шодии худашро гумкардагӣ онҳоро албатта аз хотираш баровардааст. имшаб наравем, фардо ба дасти онҳо меафтад. таваккалӣ меравем. хуб меравем, гуфтанд ҳардуи онҳо дар ҷавоб. лекин як одам дар кор, ки шабона ба мо роҳ нишон диҳад, моро аз роҳҳои мувофиқ ба қишлоқ дароварда тавонад. аз ҳама ҳам душвораш ана ҳамин аст. аз ҳама осонаш ҳамин аст, гуфт яке. ҳамаи роҳи ин қишлоқ дар нӯги нохуни ман аст. ман ҳама ҷоро 5 панҷа бар ин медонам. не, ҳар чӣ бошад ҳам мо инҷоӣ нестем. пастӣ ва баландиҳои онро ҳоли ҳозир аҳли худи ҳамин қишлоқ бар ин намедонем. охир ин хел одамро аз куҷо меёбем? ёфтани ин хел одам ба ман супурда шавад. шумо агар як фурсатакак ба ягон ҷо рӯз шуда истед, ман меёбам. не, гуфт яке, мо ҳар ҷо равем 3 кас меравем. ман ку шуморо партофта ба ягон ҷо гурехта рафтанӣ нестам, одам ёфта мебиёям. дар ин дашт ҳар сеи моро ягон одами бад дида монад, корамон нағз намешавад. дуруст мегӯяд Пулот, гуфт дигаре, мон равад. Пулот ба роҳ даромад. ду каси дар ин ҷо монда боз аз сари нав ба чакалак даромаданд. онҳо омада дар миёнҷои он дар пасхамии одамногузари дароз кашиданд. дар ҳамин дашти бедиёр одам чӣ кор мекунад? гуфт яке ба дигаре. вақте ки як паҳлӯ зада дароз мекашид, вай ҷавоне буд, тахминан 23 сола, чашмони танг ва рӯи сергӯшт дошт. куртаи пилтабахмали нимдошт пӯшида буд. ӯ аз коргарони кони ангишти сулкута буд, ки бо аввалин даъвати партия ба даст яроқ гирифта ба муқобили босмачиён баромада буд. номаш Рӯзӣ Тешабоев буд. ман ҳам ҳайрон, гуфт дигаре, шояд ягона одамеро ёфта биёрад. ин ҳам дар сину соли Тешабоев ҷавоне буд, дарозрӯй, гандумгун, миёнақад. кани бинем оқибати кор чӣ мешавад. ӯ аз қишлоқи Қистакӯз ба сафи фидоиён ҳамроҳ шуда буд. номи ӯ Қаюм Шокиров буд. ба фикри ман, гуфт Шокиров, андак дам гирифта аз торикии шаб фоида бурда ба қишлоқи Қалъача фароем беҳтар мешуд, ки аз ин ҷо ба шаҳр одам мефиристодем, аз аҳвол хабардор мекардем.
ин фикрат ҳам маъқул, гуфт Тешабоев. Агар Пулод одам ёфта натавониста биёяд, меравем. ҳардуи онҳо либосҳояшонро аз тан бароварда тоб дода ба рӯи майсаҳое ки аз зери хазонҳои тирамоҳӣ сар бардошта буданд паҳн карданду худашон остона хобиданд. ҳама ҷой ором ва хомӯш буд. насим оҳиста ва форам мевазид. офтоб партавафшонӣ мекард. аз байни майса ва себаргаҳои навраста гоҳ-гоҳ садои кирмҳои чирчирак ва бибикалон шунида мешуд. ҳанӯз хоби онҳо наёмада шарфаи поймонии Пулод шунида шуд. хуш чӣ кардӣ? гуфт Тешабоев нимхез шуда. ёфтам, аз қафои ман омадан гиред. аз куҷо? Кӣ? пурсид Шокиров. омадан гиред гуфтам ку. вай ба тарафе ки омада буд роҳ андохт. Шокиров ва Тешабоев ҳам либосҳояшонро пӯшида дунболагирӣ карданд. офтоб то рафт поёнтар мерафт. насими дашт сартар мешуд. онҳо хеле роҳ рафта ба работе расиданд ки дар вақтҳои пеш хизмати корвонсароиро адо мекард. роҳгузарон ҳар вақт ки дар роҳ бевақт мемонданд, дар ҳамин ҷо шабро гузаронида пагоҳӣ мерафтанд. чанд сол ин тараф дар ин ҷо пири солхӯрдае нишаста ба роҳгузарон хизмат мекард. тирамоҳи соли гузашта йигитҳои гурези босмачӣ аз ин ҷо даргузар шуда аз пир хӯрок пурсиданд. вай нест гуфта ҷавоб дод. босмачиён ӯро бо шамшер зада куштанд. пас аз як рӯзи он воқеа аскарони сурх ба ин ҷо расида омада ӯро гураш карданд. гур дар зери як бех дарахти ғуҷуми солхӯрдае буд ки шохаҳои он пур аз лонаи паррандагони даштӣ буд. дар таги бед як хуми беоб мондааст.